Серҳад Тутумлер 29 июни соли 1972 дар шаҳри Эскишеҳири Туркия таваллуд шудааст. Серҳад соли 1989 донишҷӯи донишгоҳи шаҳри Истанбул шуда ба факултети ҷомеашиносӣ дохил шуд. баъди хатми ин донишгоҳ ба консерваторияи давлатии театр дар шаҳри Анқара дохил шуд ва баъдан боз ба ҳамин театр дохил шуда 2 сол хизматашро дар ҳамин театр давом медиҳад, яъне аз соли 1995 то соли 1997. серҳад 2 мукофот дорад. Якуминаш соли 2008 дар ҷашнвораи 27-уми Истанбул филми беҳтарин дар филми «Ара» мебошад ки ин аввалин ҷоизаи ӯ аст. дуюмин ҷоизаи серҳад бошад соли 2009 дар ҳамин номинатсия барои филми беҳтарин дар филми «Деврим Ара Балар» мебошад. серҳад 2 сол пайҳам ҷоизаи филми беҳтаринро гирифтааст. актёр тақрибан 20 нақш дорад ки дар жанрҳои гуногун нақш бозидааст. ин ҳунарманд хеле боистеъдод ва муваффақ аст. танҳо дар соли 2006 актёр дар 4 филм иштирок кардааст. дар филми «Арус» нақши Афсар ва дар филми «Мардҳо гирья намекунанд» нақши Мурод, дар филми «Кӯи осмон бошад» Афлотунро бозидааст. маълумот дар бораи зиндагии шахсии Серҳад Тутумлер. серҳад Тутумлер ҳоло 46 сола мебошад, қаддаш 184 сантиметр аст. айни ҳол бо Сенан Кара оиладор аст ва зиндагии хеле хуб дорад. онҳо соҳиби як фарзанд мебошанд. серҳад то имрӯз дар бисёре аз силсилафилмҳо ва филмҳои синамоии машҳуре нақш офаридааст. ӯ ҳоло дар силсилафилми «Ҳарҷоӣ» нақши Ҳазар Шадоғлуро мебозад ки ин силсилафилм хеле пурбинанда аст.